салом бахар дӯстони гиромӣ. Аз моҳи июн сар карда дастаи мунтахаби Тоҷикистон то ба имрӯз ягон бозиҳои дӯстона баргузор накардааст ва ҳатто бозиҳои расмӣ аст ва мо медонем ки аз марҳилаи дуюм нагузаштем ва дастаи мунтахаби мо барои ба бозиҳои ҷоми Осиё ё худ чемпионати Осиё баромадан бояд кӯшиш зиёд кунад. Аз ин рӯ ҳоло аз рӯи он нақшаҳое ки пештар пешбинӣ шуд, дастаи мунтахаби Тоҷикистонро зарур аст ки бозии дӯстонаи худро бо дастаи мунтахаби Қазоқистон баргузор кунад. Мо ҳам ба варзишгоҳи марказӣ омадем. Инҷо дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳоло тамринҳои худро шурӯъ кардааст ва идома дорад. Ҳаминро ҳам ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Қазоқистон аллакай 4 вохӯрии дӯстонаи байналмилалӣ барпо карданд ва ин вохӯриҳо 3 тоаш ба нафъи Қазоқистон ва як бозии мусовӣ анҷом ёфтааст. ҳамаи бозиҳо дар Қазоқистон буданд ва ин навбат ҳам мо ба Қазоқистон меравем. Федератсияи футболи мамлакат ба хулоса омад ки омодагӣ ва гузаронидани ягона бозии дӯстонаро дар соли 2021 ба Мубин Эргашев бовар намояд ва ӯро ба ҳайси сармураббӣ муваққат дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон таъин намояд. Мубин Эргашев бо гурӯҳи кории худ барои баргузор кардани вохӯрии байналмилалӣ ва дӯстона бо дастаи мунтахаби Қазоқистон бозигарони ҳерриро ба даста даъват кард. дарвозабонҳо Шорух Қирғизбоев, Муриддин Ҳасанов аз Истиқлол, Далер Азизов аз Регарита Даз, муҳофизатгарон Давронҷон Эргашев аз Бунёдкори Ӯзбекистон, Табризи Давлатмир аз Нарва Транси Эстония, Зоир Ҷӯрабоев аз Истиқлол, Алиҷон Кароматуллозода аз клуби марказии варзиши Артиш, Наимҷон Иброҳимзода аз Хуҷанд, Ҳусейн Нурматов аз Исаравшан. Ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев аз Локомотив Пловдиви Булғория, Нуриддин Давронов аз Борнеои Индонезия, Эҳсони Паншанбе аз Навбаҳори Ӯзбекистон, Муҳаммадҷон Раҳимов аз Ордабасии Қазоқистон, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷӯрабоев, Шервонӣ Мабадшоев аз Истиқлол, Кароматулло Саидов аз Хуҷанд. Ҳамлагарон Шаҳром Самиев аз Торпедо Белази Беларус, Шериддин Бобоев аз Пенанги Малайзия, Манучер Ҷалилов аз Истиқлол ва Ҷаҳонгир Эргашев аз Эсхата. Тайёрии бозигарон ба вохӯрӣ бо Қазоқистон чӣ гуна аст? По команде хочется сказать, что ребята сразу с удовольствием откликнулись. Не знаю, с чем это связано, с долгим перерывом, участие сборной в турнирах, в товарищеских играх. Микроклимат хороший. Видно, соскучились друг по другу, и настраиваются на хорошую игру. А состояние хорошее? Не сказать, что очень, в поддерживающем таком и там. Есть, конечно, ребята, которые немного отстают, так, в качествах кондиционных. Я думаю, то желание, то настрой, это все компенсирует. ду бозигари мумтози дастаи мунтахаби Тоҷикистон Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров ки ба дастаи Персеполиси Эрон барои азмоинаи тиббӣ гузаштанд ва ба ҳайати он пайвастан рафтанд, ба даста ҳамроҳ нашуданд. ҳамаи бозигароне ки шумо мехостед дар даста даъват кардед ё ки боз бозигарони дигар ҳастанд ки дастаро пурхват мекунанд? Не, конечно, всех, кого хочешь, это не получится. Здесь много вопросов, допустим, почему не присутствует Фатхулоев, ряд других игроков. Конечно же, это ребята, они всегда в списке сборных, они очень талантливые, очень но на данном этапе с руководством, со штабом, решили остановиться на этом составе, посмотреть в основном легионеров и плюс несколько ребят из Ю-23. Вы сами знаете, там в таких играх 6 замен всего. Допустим, собирать тоже всех, дергать смысла не имеет. А так, конечно, здесь этот список очень большой. Там и ребята, на которых и надеемся, и будем надеяться, что они все равно помогут сборной в осуществлении дальнейших задач, выполнении дальнейших задач. дастаи пешине ки мо медонем дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев бисёр бозигарони ҷавонро ба ҳайат даъват карда буд, вале имрӯз мебинам ки дар ҳайати ин даста бисёр ҷавоне ки ӯ даъват карда буд нестанд. Ин чӣ сабабе дорад?
Ну, здесь тяжело, конечно, сказать. У каждого тренера свое видение. Допустим, мы со штабом остановились на тех ребятах, вот, которые присутствуют. Ну, есть, опять же, молодые ребята, на которых мы в ближайшее время, допустим, на них можно делать ставку. Опять же, это будет зависеть от того, мы будем руководить, так скажем, этим. А так, конечно, способных ребят очень много, талантливых. Нуриддин Давронов футболбози шинохтаи тоҷик ки дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ мекарду ҳоло дар Борнеои Индонезия шарафи ин дастаро ҳимоя мекунад, солҳои охир ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват нашуда буд. Аммо бозии хубаш имсол дар ҳайати Истиқлол дар бозиҳои гурӯҳии Лиги Чемпионои Осиё мураббиёнро водор намуд, ки ӯро ба даста даъват кунанд. Нуриддин дар ҳайати дастаи мунтахаб 49 бозӣ гузаронида 9 гол задааст. ӯ дар вохӯрие ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон соли 2014 бо дастаи мунтахаби Қазоқистон дар ин кишвар барпо карда буд, ширкат намудааст. Он вохӯрӣ бо натиҷаи 2-1 хотима ёфта буд. ҳамин рӯз тамринои мо шурӯъ шуд. Баъд аз 4 рӯзи истироҳат тамрини мо шурӯъ шуд. Рӯзи 18 бозӣ дорем. фикр мекунам ки баъд аз бозии Қазоқистон аз шаҳри Нурсултан ба давлати Индонезия сафар мекунам, ки то ба бозие ки 18 баргузор мешавад дар вақташ бирасам. саволи дигар, шумо аз қабили 2 нафар бозигароне ҳастед ки Давронҷон Эргашев ва шумо дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Қазоқистон соли 2014 бозӣ кардед. Он бозиро дар хотир доред? бале, хуб дар хотир дорам. То ҳоло хуб дар хотир дорам, барои он ки мо бо дастаи Қазоқистон хело хуб бозӣ кардем ва хело бозии хуб ҳам нишон додем ва аммо мутаассифона дар ин бозӣ танҳо бо 1 гол мағлуб шудем. Дар умум дар бораи бозӣ бошад, ман хуб дар ёд дорам ва хеле бозии хуб нишон додем ва дар як хеле ҳолатҳо ҳам аз дастаи Қазоқистон бартарӣ будем ва кӯшиш мекунем ин бозӣ ҳам ҳамин тавр бозӣ кунем, барои он ки ҳеҷ чизе эваз нашудааст. бисёри бозингарои ҷавон ҳастанд, лаёқатманд ҳастанд. фикр мекунам ки бозии хуб нишон медиҳем, то ки мухлисони футболи меҳанро шод намоем. сармураббии даста бо ҷалби футболбозони шинохтаи Тоҷикистон аз дигар клубҳо боварӣ дорад, ки онҳо бозии хубу зебо нишон медиҳанд. футболбозони Қазоқистон ки дар раддабандии ҷаҳонии футбол дар ҷои 125-ум поёнтар аз Тоҷикистон ки дар зинаи 114-ум мебошад, мехоҳанд дар ин нишондод ба ғалаба комёб шаванд ва мавқеашонро беҳтар намоянд. Қазоқистон дар вухӯрии охиринаш аз Фаронса бо натиҷаи 8-0 мағлуб шуд, ки ин бохти аз ҳама калонтарин дар ин поя мебошад. Шумо аз ҳамин бозӣ бо Қазоқистон чиро интизор ҳастед? Ну, первое, я думаю, любой специалист, который бы возглавил национальную сборную, опять же, если это будет, он все равно посмотрел бы в первую очередь на тех игроков, которые играют за пределами, чтобы в дальнейшем на кого положиться, на кого можно рассчитывать, так скажем. Ну, посмотреть в первую очередь, просмотреть их на фоне, конечно, сильной команды Казахстана и дальше уже строили бы работу, исходя из того, что имеем за границей, и где-то добавлять ребятами, которые выступают в местном чемпионате. мо 4 бозӣ гузаронидем ва ягон ғалаба надорем, танҳо як мусовӣ. Албатта ин таври шумо аллакай гуфтед, ин бозии таҷрибавӣ аст ва шумо мехоҳед ҳамаро бисанҷед. Аммо нақша доред ки ғалаба кунед? Ну, в глубине души, конечно. Конечно, здесь в первую очередь сейчас я и говорил, и буду говорить, у нас очень болельщики, во-первых, и ребята, они играют для болельщиков. Это общественность очень, так скажем, трепетно за выступлениями сборной наблюдает. Поэтому, я думаю, здесь не только сейчас об игре надо говорить, об игре команды, но и о результате. Парвиз Умарбоев дар ҳайати дастаи мунтахаби мо аз легионерҳоест, ки дар Аврупо бозӣ мекунаду аз шинохтатарин футболбозон аст. ӯ ҳам барои рохат гирифтани мунтахаби кишварамон ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё ки дар Чин мегузарад назари худро дорад. дар ҳайати дастаи Локомотив Пловдив 13 вохӯрӣ гузаронида 1 гол задааст. Парвиз дар бозори ҷаҳонии футбол аз ҳама гаронтарин футболбози Тоҷикистон аст, ки арзишаш ба 700,000 евро дакка мехӯрад.
Салам алейкум, Бахама. Прилетел 11 числа, рано утром прилетел. Чувствую себя прекрасно, вернулся домой. Давно в сборную не собирали нас, уже как 4 месяца. То, что касается у меня в команде, все отлично. Только последнюю игру проиграли. Ничего. дастаи мунтахаби тоҷикистон бо қазоқистон 4 вохӯрӣ анҷом додааст. Ҳамагӣ як мусовӣ дорем. Ҳама бозиҳо дар қазоқистон шудааст ва ин навбат ҳам дар қазоқистон мегузарад. Чиро интизор ҳастед? Интизор остаем, чтобы хорошую игру показать и с положительным результатом вернуться на родину. боз чиз дигарро мехоҳам. Мо ба ҷоми Осиё ягон бор дар таърих нарафтаем, аммо даври пешин мо имконият доштем, бо Ҳаким Фузалиев натавонистем. Ин навбат чӣ кор кунем, ки ба ҷоми Осиё равем? Очень жалко, конечно, что нам не хватило всего лишь 4 гола, чтобы попасть в чемпионат Азии. Это мечта, я думаю, сейчас каждого из наших игроков. Лично для меня у меня есть цель, можно сказать. Но очень мне хочется, чтобы мы попали в чемпионат Азии. Будем очень-очень трудиться, работать, исправлять те ошибки, которые мы допустили. Мьянма, которого, будем готовиться сейчас на отборочный чемпионат Азии, чтобы хорошо выступить. И дай бог, чтобы поехать и сделать историю. капитани дастаи мунтахаби тоҷикистон ва дастаи истиқлоли душанбе Алишер Ҷалилов баъди ба дастаи мунтахаби тоҷикистон шомил шуданаш дарвозабонҳоро аз ҳама бештар ба ташвиш мегузорад. ӯ дар 6 бозии дастаи мунтахаб иштирок карда 1 гол задааст. вазифаи капитанӣ масъулияти баланд дорад. алишерҷон, ман мефаҳмам, ки масъулияти капитани даста будан ин бисёр баланд аст. аз бозӣ бо қазоқистон чиро интизор ҳастед? Салом алейкум мехоҳам. Ин чӣ гӯям, капитан ин ганда ответственность баланд дорад барои мита. Тем более аз чӣ гӯям, ман фақат мегуфтам, ки ман орзу доштам, ки аз сборна бозӣ кунам, бо дар дастаи капитани сборна шудаистам. Барои ман ин хеле баландтарин чиз ҳастаст, ки барои мита ответственность баланд ҳастаст. аз дастаи қазоқистон чиро интизор ҳастед? қазоқистон дар Аврупо бозӣ мекунад. мо 2 бозиашонро тамошо кардем. Команда чӣ гӯям пешрафтагӣ. Тем более қатъи командое ки Франсия, қатъи командои Украина, командои беҳтарин қадъи бозӣ кардагӣ опытшон баланд. Лекин барои мо ин як опыт аст. Барои мита мо ягон грамм наметарсем, бозии худмон нишон медиҳем. яъне таҷриба метавонад, ки дар оянда ба мо кӯмак кунад? Мумкин, ки моям хеле хубтар бозӣ кунем қадишон. эҳсони панҷшанбе капитани дастаи мунтахаби ҷавони то 23 солаи мамлакат мебошад. чанде пештар дастаи мо дар охирин фурсат тавонист рӯйхати бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиёро ба даст орад. бале масъулияти капитан будан аз дигарон бештар аст. эҳсон баробари ба анҷом расидани бозиҳои интихобӣ ба Ӯзбекистон баргашт ва дар ҳайати навбаҳор дар бозиҳо ширкат варзид. дӯстони гиромӣ, баъди он ки дастаи мунтахаби 23 солаи тоҷикистон ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё рохат гирифт, мехостам пеш аз ҳама капитани ин дастаро эҳсони панҷшанберо дарёбам ва табрик гӯям. Аммо имрӯз эҳсонро дар ин ҷо мебинам ва эҳсонҷон, аввалан муборак шавад бо он ки мо ба марҳилаи минбаъда рохат гирифтем, ба чемпионати Осиё меравем ва он ҷо дастоварде нишон хоҳем дод. ин барои шумо чӣ қадар интизорияш дер буд, ки шумо ҳамон интизор шудед? бале, ташаккури зиёд барои табрикот. хеле ҳамагон шоҳиди он шуданд. Мо дар таърихи Тоҷикистон бори аввал аст, ки тими мунтахаби то 23 солаҳо рохат ба чемпионати Осиё гирифт ва фикр мекунам ҳамаи бачаҳо хеле хушҳол шуданд ва тамоми Тоҷикистон низ хушҳол шуд ва мо ба ин нигоҳ накарда, ки ба мо дастаи Ветнам кӯмак кард ва мо худо хоҳад дар соли дигар ки дар Ӯзбекистон мегузарад ҳаракат мекунем, ки бозии хуби худро нишон диҳем. ташаккур. ҳамин гуна муваффақият ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон намерасад, ки ба чемпионати Осиё равад. яъне мо дербоз интизори ҳамин ҳолат ҳастем. дар ин бора чӣ фикр доред? даста оё омода ҳаст? оё мо метавонем ки ин масъалаи ниҳоят душворро ҳал кунем? бале, фикр мекунам, ки чӣ хеле ки шоҳид будем, тими мунтахаби то 23 солаҳо рохат гирифт ва ман боварӣ дорам, ки дастаи мунтахаб ҳам низ рохат мегирем ба чемпионати Осиё, ки
соли дигар бозиҳои мо сар мешавад ва тайёриҳои мо хеле хуб аст ва рӯзи 16-ум ки бо дастаи Қазоқистон ам, дастаи Қазоқистон хеле дастаи пурқувват мебошад ва мо ҳамаи бачаҳо тайёр ҳастанд ва бозии хуби худро нишон хоҳем дод. муҳаммадҷон раҳимов дар қатори Табрези Давлатмирд ки дар раиси дастаи мунтахаб ҳузур дорад аз охирин бозигароне ки мавсимро дар раиси дастаи Қазоқистони Ордабасӣ гузаронид, яъне легионер шуд. дар раиси Ордабасӣ ӯ худро нишон дода тавонист ва як гол ҳам ба самар расонид. дар дастаи Ордабасӣ хеле хуб маро қабул кардан. Команда бениҳоят хуб аст, условиёшам хуб ҳастанд. вақте ки ман рафтам, команда дар ҷои шашум ҷо буд. мо сезонро дар ҷои панҷум тамом кардем. яъне аз ин қаноатманд ҳастан роҳбарош? бале мо имконияти хуб доштем ки бояд ҷои чорумро мегирифтем, но имкониятро аз даст додем. шумо ҳунарнамоиятро соли оянда давом медиҳед ё ки ҳоло маслиҳат нашудааст? ҳоло маслиҳат нашудааст. дар бораи ҳар як дастаи мунтахаб имрӯзҳо мо мақолаҳоро дар расонаҳои иҷтимоӣ зиёд мебинему қироат мекунем. дар бораи дастаи мунтахаби Тоҷикистону бозигарони беҳтарини он ҳам менависанд. шумо инҷо мегӯед ки шумо танҳо барои бозӣ бо Қазоқистон рафтан иҷрокунандаи сармураббӣ ҳастед ё худ? Не, именно просто эта игра была запланирована раньше, так скажем, заранее. И вот, исходя из того, что пока нету тренера национальной сборной, попросили, вот мы и взялись. бисёр хуб гуфтед. ба ҷоми ҷаҳон, ба ҷоми Осиё баромадан ин орзуи Тоҷикистон аст, чунки ягон бор набаромадаем. Агар шуморо тасдиқ кунанд чӣ кор мекунед? Конечно же, будем стараться попасть. Тем более это поколение, вот вы видите, плюс те ребята, которые постарше, костяк, так скажем, или как их назвать-то, стержень сборной, они давно созрели. Просто надо выходить уже. И время пришло, и, допустим, их поджимают ребята помладше, которые тоже и конкуренция выросла, и мастерство ребят тоже уже требует, так скажем. Шаҳром Самиевро мо дар раиси дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 сола хеле интизор шудем, аммо ӯ омада натавонист. имрӯз дар раиси дастаи мунтахаб аст. Шеридин Бобоев ҳамчунон нав ба Душанбе баргашт ва ба ҳайати дастаи мунтахаб шомил аст. бозии онҳоро дар баробари дастаи Қазоқистон хоҳем дид. дар ҳайати даста будани як гурӯҳи калон аз дастаҳои хориҷи кишвар чун Даврон Эргашев, Табрези Давлатмирд, Нуриддин Давронов, Парвиз Умарбоев, Муҳаммадҷон Раҳимов, Шаҳром Самиев, Шеридин Бобоев ва Эҳсони Панҷшанбе сифати бозии дастаи мунтахабро дигар хоҳанд кард. мо ба ин бовар дорем. дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавре аҳёнан ёдрас шудем 4 бозии худро бо дастаи мунтахаби Қазоқистон гузаронидааст. аввалин вохӯриямон бо ин даста ҳанӯз моҳи апрели соли 1994 дар доираи бозиҳои ҷоми истиқлолияти Ӯзбекистон баргузор гардида буд ки онро бо натиҷаи 1-0 бохтем. сипас вохӯрии дуюм соли 2006 сурат гирифт ва бо ҳисоби 4-1 мағлуб шудему як тӯбро Комил Саидов ба ҳадаф расонид. баъди як сол натиҷаи 1-1-ро бар ҷой гузоштем. боз Комил Саидов дастаро ба сафи пеш баровард, аммо мусовӣ гардид. бозии охири дастаи мунтахаби Қазоқистон ва Тоҷикистон 12 августи соли 2014 гузаронида шуд. Фарҳод Тоҳиров голи ҷавобиро ба нишон расонид ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 ба нафъи қазоқҳо ба поён расид. ин дӯстони гиромӣ барномаи гирди як даста буд ки ба шумо дар бораи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳарф зад, то тавонистем аз мураббиён ҳамчунин аз футболбозон мусоҳибаҳое анҷом диҳему он чизе ки шумо мехостед ки донед ба шумо пешкаш кардем. пас ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои дар вохӯрӣ пирӯз шудан бар Қазоқистон мо бо ҳамин умед барномаморо хотима мебахшем. хайр, то боздид, шоду пирӯз бошед.